мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба муҳорибаи ғайри касбии унифайт дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба таеквондо баргузор гардид. Дар сабқат ба ҷуз дастаҳо аз шаҳри Душанбе, инчунин аз вилояти Суғдухатлон ва шаҳру навоҳӣ то бе марказ иштирок карда барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. мусобиқаи мазкур аввалин сабқати расмӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт ва дар сабқат бештар варзишгарони ҷавон нерӯсанҷӣ карданд. мусобиқаи унифайт аз рӯи муҳорибаи классики ва лайт ё худ гӯштингирӣ ташкил гардид. дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин арз карда шуд, ки яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи ғайри касбии унифайти ҷумҳурӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила омадӣ гардондани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. зимнан федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест, ки дар шароити ҳозира дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон барало эҳсос мегардад. дар маросими ифтитоҳи сабқат ба як қатор мураббиёну устодон ҷиҳати ҳамкории судманд сипосномаҳо тақдим карда шуд. аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳо вилоятҳо дар ин ҷо иштирок доранд. зиёда аз 200 варзишгар дар ин мусобиқа иштирок дорад. мо аз байни инҳо аллакай тавонистем ки беҳтаринҳоро ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон шомил созем ва тавонем ки дар соли 2021 дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳур парчами Тоҷикистонро баланд бардошта тавонанд. инчунин варзишгарони фаъоли федератсия бо камарбанд қадрдонӣ гардиданд. аз соли 2019 дар конгресси байналмилалӣ намуди унифайти ғайри касбиро ба гирифтани камарбанд шомил гардонданд, ки мо аз соли 2020 сар карда аллакай дар мусобиқаҳо барои варзишгароне ки беҳтар дар мусобиқаҳо баромад мекунанд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори ҷои намоён мешаванд, барои онҳо камарбанд тақдим мекунем. дӯстмуродов ислом ки соли 2019 дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон медали тиллоро ба даст оварда буд, имрӯз аз тарафи федератсия ба ӯ камарбанди сурх, яъне камарбанди сурх тақдим карда шуд. қабл аз шурӯи мусобиқа аз ҷониби варзишгарон барномаи махсус манзур карда шуд, ки ҷолибу диданӣ буд. лозим ба ёдоварист, ки нахустин мусобиқаи расмии байналмилалӣ дар соли сипаришуда аз рӯи унифайт ҳанӯз моҳи январ баргузор гашта буд, ки дар натиҷа ба Умедҷон Бобозода муяссар гашт, то дар сабқати осиёии зимистонаи унифайт ба гирифтани мақоми аввал даст ёбад. ҳамзамон ӯ дар ин ришта аввалин медали тиллои мусобиқоти ҷаҳонӣ байни бузургсолонро ба даст овардааст. ин варзишгарон, ки акнун қадами хешро дар ҷудаи варзиш гузоштаву дар қалб умеди фатҳи музаффариятҳоро мепарваранд, аз натиҷаҳои шоёни дастпарварони федератсия ба хубӣ воқиф ҳастанд. умед бобозода дар чемпионати Тоҷикистон масъулияти вазнин дошт. аниқтараш довар буду ҳунарнамоии унифайтчиён баҳогузорӣ мекард. аз нигоҳи назари ман ҳамин аст, ки довар бояд адолат бошад, озмоиро аз рӯи адолат баҳогузорӣ кунад. мо кӯшиш мекунем, ки дар ин мусобиқа чеҳраҳои нави варзишро пайдо кунем ва ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар намоем. омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта, тарбия ва ба воя расондани варзишгарони лаёқатманд низ аз нақшаҳои дурнамоии федератсияи ғайрикасбии унифайт маҳсуб меёбад. дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия
дар вилоятҳои суғд, хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи марказ амал мекунанд, ки даҳо кӯдакону наврасонро ба омӯзиши унифайт ҷалб карданд. Аммо асоси кори эшон дар бо муваффақият ширкат варзидани муҳорибачиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта эзоҳ мегардад. Илова бар ин, ташкил ва қабули сабқати осиёӣ ва байналмилалӣ дар ҳудуди кишварамон ҳам аз нақшаҳои дурнамоии федератсия ҷиҳати баланд бардоштани малакаву маҳорати варзишгарон ба шумор меравад. доварои навро як ҷавононро мондам, ки дар ин мусобиқа бисёр ҳам таҷрибаи нағз доранд доваро ва дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ медонед, ки байни наврасон ва калонсолон аст. баъд бонувон ҳам иштирок карда истоданд ва дар муддати 8 моҳе, ки дар варзишгарон 8 моҳ қафо мондан аз варзиш, яъне аз тамрин, ва дар ин ҷо чӣ хеле ки дида истояд мусобиқаҳо чеҳраҳои нав, яъне варзишгарони бисёр ҳам хуб аллакай натиҷа дода истоданд ва натиҷаҳои хуб нишон дода истоданд, техникаву тактикаи зиёд нишон дода истоданд. дар ҳақиқат дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо ӯ имкон дорад то варзишгарони лаёқатмандро ба вуя расонад, дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. тавре ки ба мушоҳида расид, сабқат миёни ҷавонон ташкил гардид. аз ин бармеояд, ки шумораи зиёди дастпарварони федератсияро наврасону ҷавонон созмон медиҳад. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо медорад. бо мақсади тарғиби унифайт мусобиқаҳо миёни наврасону ҷавонон ва кӯдакон низ мунтазам ташкил карда мешавад. айни замон дар федератсия як рақобати байни ҳамаи дастаҳои ҳам душанбе ҳам ноҳияҳои тобеи марказу дигар вилоятҳо рафта истодааст, ки дастаҳо бениҳоят дастаҳои пурқувват ба инҷо меоянд ва ба мисли ҳардафина, ки бисёртар солҳои пеш, ки дастаи душанбе бисёр ғолиб меомад, айни замон дастаҳое ки аз вилоятҳо ба душанбе ворид мегарданд, як тими пурқуввате доранд, ки метавонанд бо инҳо дар як сатҳи аъло овозмоӣ ва рақобат намоянд ва рақобати хубе низ бо варзишгарони пойтахт нишон медиҳад. ин намуд бисёр рушди хуб кардааст дар ноҳияи мо, ки ҳар сол дар мусобиқаҳо иштирок кардем ва дар чемпионатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори то 6-7 чемпионои худро дорем. ман имрӯз насиб бошад боз сафарбар карда истодем, натиҷаҳоро хубтар ният дорем байни намуди варзиш. чуноне ки қайд кардем, мусобиқа дар ду шохаи унифайт, лайт ё худ гӯштингирӣ ва классикӣ сурат гирифт ва сабқат байни ҷавонон аз рӯи гӯштингирӣ ва классикӣ тезутун ҷараён гирифт. хотиррасон мекунем, ки сабқати унифайт ду давраро дар бар мегирад. гузаштани монеаҳо, баъдан қувваозмоӣ дар болои гилем. дар мусобиқа тим аз вилояти хатлон низ ширкат варзид. алалхусус иштироки даста аз ноҳияи Темурмалик шоистаи таҳсин буд. дастаро мураббӣ Маҳмуд Раҳматов омода кардааст. тӯли 4 сол мешавад, ки дар ин намуди унифайти ғайрикасбӣ машқ тамрин мекунам. ман дар ин мусобиқаи чемпионати ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал гашт. дар вазни 45 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам. ман мехоҳам, ки берун аз кишвар баромада парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ман ва таҳти мураббиам Раҳматов Маҳмуд машқ тамринро дома карда шудам. аз дастаи ноҳияи Темурмалик тӯли 7 сол аст, ки дар ин намуди унифайти ғайрикасбӣ машқ тамрин мекунам ва миннатдории худро ба Раҳматов Маҳмуд баён мекунам, ки моро ба ин хел мусобиқаҳо оварда ва дар ин ҷо иштирок мекунем. ман дар ин мусобиқаи чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазни 50 килограмм иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам ва дар оянда мехоҳам, ки берун аз кишвар рафта иштирок карда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. маҳфили муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайт дар ноҳияи рӯдакӣ низ роҳандозӣ карда шудааст. нозикиҳои ин нави варзиш дар маркази солимгардонии варзиши деҳаи обчакорони ноҳияи мазкур омӯзонида мешавад. хотиррасон мекунем, ки намуди унифайт дар ноҳия беш аз 5 сол аст, ки амал мекунад. дар ноҳия сафи ихлосмандон ба 150 нафар мерасад. унифайтро дар ноҳия мураббӣ Зокир Умадқулов ташкил намудааст. дар чемпионати Тоҷикистон даста аз ноҳияи рӯдакӣ дар ҳайати мукаммал ширкат варзид. ман варзишгар аз ноҳияи рӯдакӣ устодам Зокир Умадқулов. ман кӯшиш мекунам, ки фақат ҷои аввалро гирам. аз рафти мусобиқа огаҳӣ пайдо намудем, ки
варзишгарон бо тайёрӣ хуб омаданд. албатта ин дар истифодаи хуби баъзе аз усулҳои муҳориба аён гашт. инчунин ба мусобиқа варзишгароне ҳам ҷалб гаштаанд ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. мавриди зикр аст ки дар шароити ҳозира омӯзонидани қоидаи муҳорибаҳои унифайт таҳти назорати мураббиёни ҷавон қарор мегирад ва мусобиқаи мазкур бори дигар собит сохт ки то кадом андоза меҳнати онҳо барабас нарафтааст. 4 сол шуд ки дар ин намуд мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ мебароям ва дар бисёри онҳо ҷойҳои аввалро гирифтам ва айни ҳол дар мусобиқа финал баромадам. ман умедворам ки ҷои аввалро бигирам. дар шаҳри Москав ки дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол намудам, ман роҳафтода нестам ки ҷои дуюмро гирифтам, боз дигар шаҳрҳо рафта ҷойҳои аввалро мегирам. вохӯрии финалӣ дар нави классикӣ ҳам пуршиддат гузашт. дар ин ҳам ки иҷрои усулҳои дасту пой ва гӯштин рӯи ҷаст варзишгарон хуб ҳунарнамоӣ карданд ва бештар ҷавонон аз рӯи ин намуди унифайт қувваозмоӣ нишон доданд. нагуфта намудад ки сабқати ҷаҳонии соли гузашта миёни ҷавонон ба варзишгарони ватанӣ даст дод то соҳиби 2 медали тилло шаванд. яке аз ин медалҳо ба алишер каримов ки дар мусобиқаи шаҳрӣ ба ҳайси довар фаъолият намуд марбут аст. алишер каримов дар нахустин сабқати ҷаҳонӣ ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуда буд. ном бурда дар тайёр ва омода кардани варзишгарони лаёқатманд низ муваффақ шудааст. дар ин мусобиқа зиёда аз 20 шогирди ман дар мусобиқа иштирок намуда истодааст ки айни замон дар вазни 50 килограмми 16-17 соло ҳакими фотабек яке аз шогирдонам дар финал сазовори ҷои аввал гашт ва боқӣ хеле дигараш дар қуввозмоҳии финалӣ айни ҳол рохат ёфтанд ва то ҳол қуввозмоҳии финалӣ худро нагузаронданд. мусобиқа дар як сатҳи баланд баргузор гарда истодааст ва доварон низ доварони аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. ҳангоме ки аз як даста варзишгар ба татами ворид мегардад, довари он даста аз байни майдон гирифта мешавад ва довари бегона яъне довари нейтралӣ ба майдон монда мешавад бо сабаби шаффоф гузаштани мусобиқа ва шаффофият байни доварон. сол ба сол таваҷҷӯҳи духтарон ба ин нави муҳориба бештар мегардад, ҳолон ки аз ҳисоби варзишгар духтарони тоҷик барандаҳои унвони қаҳрамонии ҷаҳон ҳам кам нестанд. бо мақсади тарғиби унифайт байни духтарон мунтазам мусобиқаҳо ташкил карда мешавад. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар муқоиса ба намояндаҳои шаҳри душанбе тарбиятгирандагони шаҳру навои то бе марказ низ фаъол буданд. 2 нафар шогирдони худам ки дар як тоаш аз синни 14 то 15 ва як тои дигараш аз 16 то 17 сола дар ин мусобиқа баромад мекунанд ки аввалин мусобиқаи онҳо мебошад ва ин мусобиқа хело дар дараҷаи олӣ баргузор гашта истодааст ва ташаккури худро ба президенти федератсияи унифайт баён мекунем, чунки бисёр мусобиқаҳоро рӯз то рӯз аллакай беҳтар намуда истодааст ва духтарҳо ҳам дар ин мусобиқаҳо бисёр иштирок варзида истоданд. дар ин мусобиқа ман дидам ки ин мусобиқа бисёр нисбати дигар мусобиқаҳо духтаронаш бисёртар буд дар синну соли 14, 15, 16, 17 ҳамин гуна. бонувон бениҳоят зиёд шуда истоданд ва медонед ки мураббии бонувон дорем матлуба каримова ва асила каримова ки онҳо бениҳоят бонувонро бисёр ҳам тайёр карда истоданд ва дар ин мусобиқа мебинем ки бонувон ҳам чӣ хел баромад мекунанд. чӣ тавре ки қаблан зикр кардем, ташкили мусобиқаи лайт бесабаб нест, зеро лайти ё худ гӯштингирӣ як шохаи унифайт мебошад ки варзишгарон дар чемпионати ҷаҳон як марҳиларо аз рӯи ин нав мегузаронанд. яке аз мураббии муваффақи федератсия Фирдавс Шарипов мебошад, зеро ба шогирдонаш муяссар шудааст то дар сабқати ҷаҳонӣ миёни кӯдакон унвони қаҳрамониро касб намоянд. дар як вазн 18 варзишгар ё 24 варзишгар иштирок карда истоданд. ин беҳад мушкил аст ба варзишгарон ва яъне чеҳраҳои нав аллакай худро нишон дода истоданд ва ба доварон ҳам қиин аст ва кӯшиш мекунем ки ягон хатогӣ яъне дар майдон нашавад. хотиррасон мекунем ки соли ҷорӣ бо иллати бемории ҳамагир
мусобиқаҳои барунмарзӣ ба таъхир гузошта шуд. соли гузашта бошад варзишгарони ватанӣ аз мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ ҳамагии 23 медал, 8 тилло, 9 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба хазинаи варзиши тоҷик оварданд. зимнан дар моҳи августи соли равон дар рӯзи варзишгарон ба як қатор мураббиёну варзишгарони федератсия ҷиҳати фаъолмандӣ нишон додан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бо унвону ҷоизаҳо қадрдонӣ гардиданд. варзишгаре ки то чемпионати ҷумҳурӣ сафарбар мешавад ӯ аллакай дар ноҳия баъди он дар вилоят мусобиқаҳоро мегзарнад ва роҳхат ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мегирад. ин рӯз шумо шоҳид будед ҳамаи дастаҳое ки аз берун аз шаҳри Душанбе яъне вилоятҳо ва шаҳр ноҳиё дар ин ҷо иштирок доштанд аллакай инҳо дар ноҳияи худ мусобиқа гузаронанд баъди он мусобиқаҳои вилоятиро гузаронанд ва кадоми варзишгароне ки роҳхат гирифтанд ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ имрӯз дар чемпионат иштирок карданд. ҳамин тариқ нахустин чемпионати тоҷикистон дар соли 2020 бо супоридани медалу диплом ва ҷом ба анҷом расид. акнун ғолибону ҷоизадорони сабқат имкон пайдо карданд то шарафи варзиши тоҷикро дар мусобиқаҳои ояндаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд. сабқати барунмарзӣ миёни кӯдакону наврасон, ҷавонон ва бузургсолон дар соли 2021 сурат мегирад.